расман муҳориба дар вазни сабук байни Рафаэл Физиев ва Рафаэл Досаноз рӯзи 9 июл дар турнири UFC Fight Night. муҳориба дар вазни 61 кг байни Коди Гарбрант ва Ранни Яя рӯзи 9 июл дар турнири UFC Fight Night. ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Тони Элкукуй Фергюсон оиди рақиби дар пешистодаи худ Майкл Чендлер фикрҳояшро баён кард. ман ҳамаи суханҳои гуфтаи Майкл Чендлерро гӯш кардагӣ нестам, аммо шунидам ки ӯ аллакай оиди муҳориба зидди Конор Макгрегор ва дигар муҳорибаҳои ояндаи худ гап зада истодааст. ин чиз барои ту хуб аст, аммо рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ туро кори вазнин интизор аст. ман ба он ҷо барои вақтхушкунӣ мебарам, табассум мекунам, бо пойҳо, дастҳо, бо зону ва дар клинч зарба мезанам ва ба ӯ зарари калон мерасонам. коре мекунам ки ӯ хуни худро бинад. фикр мекунам ки ин чиз ба ӯ писанд меояд, гуфтааст Фергюсон. хотиррасон мекунам ки Тони Фергюсон ва Майкл Чендлер аллакай рӯзи 8 май дар турнири UFC 274 меҷанганд ва бояд қайд кард ки Тони Фергюсон 3 мағлубияти пайдарҳам дорад, а Майкл Чендлер бошад 2 мағлубияти пайдарҳам. ва чӣ хеле ки ҳамамон медонем, UFC бисёри ҷангварҳоро баъди 4 мағлубияти пайдарҳам аз ташкилот меронанд. ва шаби гузашта журналистҳо аз Дана Вайт пурсиданд ки касе ки дар муҳорибаи Тони Фергюсон ва Майкл Чендлер мағлуб шавад, шумо ӯро аз UFC меронед ё не? Дана Вайт чунин ҷавоб дод: мо ҳоло ҳам оиди 5-ум рақами рейтинг ва 7-ум рақами рейтинги аз ҳама вазни сахттарини ин варзиш гап зада истодаем. ва агар шумо назар кунед ки онҳо дар муҳориба зидди киҳо шикаст хӯрданд, пас мебинед ки дар он ҷо танҳо беҳтаринҳо дар ҷаҳонанд. ин шахсҳо доимо муҳорибаҳои хеле дурахшон нишон медиҳанд. онҳо доимо ба ҷанг мебароянд ва ягон тай аз онҳо баъди ин муҳориба ронда намешаванд, гуфтааст Вайт. чемпиони UFC дар вазни сабук Чарлз Оливера боварӣ дорад ки 3-ум рақами рейтинг Ислам Махачев ҳоло ҳам сазовор нашудааст ки барои камарбанд муҳориба гузаронад. ӯ сахт муҳорибаҳои унвонӣ талаб карда истодааст, аммо ман фикр мекунам ки ӯ бояд ки бо ягон ҷангвар аз топ 5 вохӯрад ва ҳамин гуна ӯ имконияти муҳорибаи унвонӣ пайдо мекунад. Махачев 10 ғалабаи пайдарҳам дорад, аммо ӯ ягон вақт бо ҷангвари рейтингӣ ва ё ин ки бо ҷангварони топ вохӯрдагӣ нест. барои ҳамин ӯ бояд ки 1 ё 2 муҳорибаи дигар гузаронад, то ин ки мо бо ӯ муҳориба ташкил кунем. Махачев дар муҳориба зидди зарбазанҳо ғолиб шудааст. ман фикр мекунам ки муҳориба бо Бенил Дариюш барои Ислам санҷиши беҳтарин аст. агар ки ӯ Дариюшро шикаст дода тавонад, пас ӯ бояд ки боз як ҷангвари топи дигарро шикаст диҳад, то ин ки муҳорибаи унвониро соҳиб шавад, гуфтааст Оливера. ва дӯстон, ман фикр мекунам ки ташкилоти UFC, ҷангварони вазни сабук ва ҳатто чемпион Чарлз Оливера нисбати Ислам Махачев ноҳурматӣ карда истоданд, чунки Ислам бо любой кас тайёр аст ки муҳориба гузаронад. рақибони ӯ аз муҳориба даст мекашанд ва ӯ маҷбур мешавад ки зидди онҳои ҷанга ки ба муҳориба мебароянд. масалан, ана ҳамон Дариюш аллакай бори дуюм аст ки аз муҳориба зидди Ислам Махачев даст кашида истодааст. оиди ин чиз шаби гузашта худи Дариюш хабар дод. ҳафтаи гузашта UFC бо ман ба алоқа баромаданд ва пурсиданд ки оё ман бо Ислам Махачев моҳи июл ҷангида метавонам ё не. ман мехостам, аммо ҳоло ба пои худ боварӣ надорам. ман гуфтам ки моҳи август ё сентябр метавонам ки баромад кунам. шояд ки Ислам Махачев моҳи октябр дар Абу-Даби ҷангидан хоҳад ва ин имконияти хеле хуб аст барои ҳар дуямон, гуфтааст Дариюш. ва дӯстон, чемпиони пешинаи UFC ва дӯсти Ислам Махачев Ҳабиб Нурмагомедов баъди ин суханҳои ҷангваро хаб карда натавонист ва ба Ислам Махачев муроҷиат карда чунин навишт: онҳо мегӯянд ки бо ҷангварони топ ҷанг кун, аммо чӣ гуна ин корро кунем дар ҳоле ки ягон таи онҳо ин чизро намехоҳанд.
ислам махачев вақт меояд танҳо кори худро кун, навиштааст Нурмагомедов. дӯстон, шахсан ман фикр мекунам ки айни замон аз ҳама довталаби арзанда ислам махачев аст ва агар ки ӯ Бенил Дарюшро шикаст диҳад, пас ташкилот бояд ки ба ӯ муҳорибаи унвонӣ диҳанд, чунки ғалабаҳои пайдарҳами ислам махачев 11 то мешаванд ва ба ғайр аз чемпион ягон кас чунин ғалабаҳои пайдарҳам дар вазни сабук надорад. ба фикри шумо чӣ дӯстон? оё ислам махачев сазовор ҳаст ки бо чемпион муҳориба гузаронад ё ин ки ҳоло не? ҳатман фикротонро нависед, дар канал обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.